Ассалому алайкум бародарон. Ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки ба яке аз корхонаҳои калонтарини город Домодедови Федератсияи Россия омадем ва дар ин ҷо бисёри тоҷикон кор ва фаъолият мекунанд ва хостем ки аз кор ва фаъолияти ин гуна бародарони тоҷик ки дар ин ҷо тӯли чандин сол аст кор мекунанд пурсон шавем ва чӣ гуна дар ин ҷо кор аст, чӣ гуна маош ба даст меоваранд ва чӣ гуна зиндагии худро пеш мебаранд. Ва инак пурсон мешавем. обуна шуданро фаромӯш накунед ва аз видеоҳои нав ба нав бохабар бошед ва лайкро фаромӯш накунед. Хуб, ассалому алайкум бародарон. Салом алайкум. Мо аз канали Фирӯз Продакт ва аз канали Дархости ғарибон омадем ва хостем аз дар ин корхонаи шумо пурсон шавем ва дар ин корхона шумо чӣ гуна кор ва чӣ гуна фаъолият дорен. Бисёри тоҷикон гуфтанд дар ин ҷо кор ва фаъолият доранд. Пурсон мешавем ин ҷо кор чӣ хел аст, чанд хашид кор мекунем? шумо ҳам чандин солши дар ин ҷо кор мекунед бародар? саломат боше бародарон. ва мо боварӣ дорем ва ба ин гуна бародарони тоҷик ки дар ин ҷо кор ва фаъолият мекунанд мефахрем. боварӣ дорем ки иншоаллоҳ дар ин вазъияте ки имрӯз тамоми дунёро фарогир аст, ягон тоҷики мо хор намешаванд. ба ҳар куҷо ки бекор монданд бародарони тоҷик дасти якдигарро мегиранд. саломат бошед бародарон. зинда бошед. саломат. ва инак бародарон, ин ҷо буд корхонаи ҳамин бародарони тоҷик ки кор ва фаъолият мекарданд. ва мо аз ин ҷо аллакай раҳсипор мешавем ба дигар ҷое ки бародарони тоҷик дар он ҷо кор мекунанд ва бидидем ки чӣ гуна бародарони мо бародарони тоҷик дар ин ҷо чӣ хел кор ва фаъолият мекунанд ва чӣ хел нонро пул ба даст меоваранд. хуб бародарон, ҳаматона худованд нигаҳбон бошад. ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед, лайк монед то ин ки аз видеоҳои минбаъдаи мо бохабар шавед. боқӣ ҳаматон дар паноҳи худованд бошед.